салом дӯстон, шаби гузашта бозиҳо бо сенсатсияҳо ҳамроҳ шуданд. Шармандагӣ болои шармандагӣ, бохт болои бохти грандҳо буд. вақте ки сенсатсия мегӯям, дар пеши чашм дарҳол премер лигаи Англия пайдо мешавад. қисми зиёди ҳангомаҳо маҳз дар чемпионати ҳамин кишвар рух медиҳанд. оғоз мекунем аз бозиҳои премер лигаи Англия. фақат ҳамон лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошад сар мекунем. дӯстон, футболи аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошад. дар даври асосии премер лигаи Англия Тоттенхем боз бо Манчестер Сити бозӣ мекунад. Бавария ба меҳмонӣ Волсбург меравад. дар Италия дерби мегузарад ки дар он Милан кӯшиш мекунад қазияшро аз Интер гирад. чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозии Эвертон ва Арсенал бо вақти Тоҷикистон дар як фурсати муносиб барои тамошо баргузор шуд. агар касе гӯяд ки Эвертон ғайриинтизор ё тасодуфан ғалаба кард, бефикр ба ин нафар гӯед ки ӯ футболро намефаҳмад. Эвертон бар ивази бозии беҳтарин дастболо шуд. Шон Дайч Эвертонро дар муддати хеле кам ба дастае табдил дод ки онро бо афтидан ба чемпионшип тарсондан лозим нест, чунки бо чунин бозӣ онҳо танҳо пеш хоҳанд рафт. барои бузургии ин ғалаба бояд донест ки бори охир вақте Арсенал дар чемпионат мағлуб шуд, килои пиёз 2 сомонӣ буд. гузашта аз ин фаромӯш намекунем ки Эвертон таърихан дар майдони худ ба Арсенал ҳамеша мушкилиҳо меёрад. ин аллакай анъана шудааст. агар Эвертон чунин пешрафтан гирад, Дайч метавонад ин тимро ба зинаҳои баланд расонад. аз Бёрнли дида имкониятҳо барои Шон дар Эвертон бештар хоҳад буд. намедонам бохти Ливерпулро сенсатсия гӯям ё мағлубияти қатории мерсайдиҳо. Ливерпул чунон бохти зиёд дорад ки дар 2 мавсими гузашта дар якҷоягӣ чунин миқдори нокомиҳо надошт. дар бораи сабаби он соатҳо метавон баҳс кард, аммо фақат ҳамин ки Ливерпул дар чои чуқур аст. бо чунин бозӣ Клоп ва бачаҳояш бо Реал ягон шанс надорад. волорхентон ки 3 голи беҷавоб задан, пас Реалро ҳеҷ чиз намегӯем. Астон Вилла ва Лестер тири голҳоро ба тарафи ҳамдигар холӣ карданд. дар ниҳоят Лестер бо ҳисоби 4-2 ғалаба кард. Манчестер Юнайтед силсилаи ғалабаҳои худро идома медиҳад. Решфорд задани голҳоро кори ҳамешагиаш кардааст ва дар ҳар бозӣ бояд гол занад. Кристал Пелас характер нишон дод, аммо МЮ хеле сахт буд. ягона доғ дар ин бозӣ корти сурхи Каземиро шуд. ӯ қариб сари хӯзро бо панҷаҳои танкмонандаш аз тан ҷудо мекард. Каземиро гӯё аз кӯдакиаш дар премер лигаи Англия бозӣ мекард. давраи Реали ӯ ба гӯшаи фаромӯшӣ меравад, агар казе баромадҳои олияшро дар МЮ идома диҳад. Ньюкасл имтиёз аз даст дод. Вестхеми муҳронӣ бозиро бо як азобу машаққат мусовӣ ба анҷом расонд. бо чунин Ньюкасл як имтиёз гирифтан кори осон нест. аз бозиҳои Бундеслига таваҷҷӯҳамон дидори дастаҳои Боруссия Дормунд ва Фрайбургро ҷудо мекунем. Дормундиё дар ин бозӣ гӯё аз автомате истифода мекарданд ки бо гол тир холӣ мекунад. 5 гол ва Фрайбург ба нокаут рафт. дар Фаронса ПСЖ бозии худро бар муқобили Тулуза бо мушкилӣ паси сар кард. Мбаппе ва Неймар дар ин бозӣ бо сабабҳои маълум ширкат накарданд. Месси ҳамаи бори вазбинро бар дӯши худ гирифт ва голи ғалабаоварро ба самар расонд. 13 мавсим паёпай Лео голу ассистҳои дурақама дорад. дар Испания аз дастҳои топ Атлетико бозиашро доир кард. бозии мадридиёро кам одамон дар ватани мо тамошо мекунанд. Атлетико дастаи дорои бозии дилгиркунанда қабул шудааст, аммо дар мавсими ҷорӣ чунин нест. Атлетико ба пуррагӣ бозии ҳуҷумӣ дорад. ҳамин аст ки дастҳои мисли Хетафе барои холӣ мондани хатти дифоъ ҷазо медиҳанд. бозии хуби Атлетико буд, аммо дар рақобат бо Хетафе шогирдони Симеоне танҳо як имтиёз гирифтанд. дар Италия шаби бозиҳои асосӣ кам буданд. қисман зиёдашон имшаб баргузор мешавад, аз ҷумла дербии Милан. Рома тавонист баъд аз нокомии даври гузашта дар ин давр Эмполиро бо ҳисоби 2-0 шикаст диҳад. Сасуоло бошад дар майдони худ Аталантаро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. Аталанта ба худ моҳна набуд ва як бозии дилгиркунандаро нишон дод. барои Сасуоло ин ғалабаи дуввуми паёпай аст. пирӯзиҳои Сасуолоро аз поёни ҷадвал онҳоро оҳиста-оҳиста боло бароварда истодаанд. Макалистер тобистони соли ҷорӣ дастаашро иваз хоҳад кард. Манчестер Сити бо атрофиёни футболбоз гуфтушунидро оғоз кардааст. худи нимҳиматгари аргентиния муқобили гузариш ба дастаи шаҳри Манчестер нест. дар авзанаи трансферии зимистона чанд даста аз Англия ва Италия ба ин бозингар таваҷҷӯҳ карданд. Брайтон бошад ӯро ба ягон клуб иҷоза надод. барои бозингари аргентинӣ дастаи Брайтон хоҳиш дорад ки пули хуб кор кунад. ба ҳамон клубҳо 20-25 миллион евро пешниҳод карданду халос. Брайтон бошад ният дорад ки беш аз 40 миллион
миллион евро кор кунад. манкуниянҳо тобистони соли равон бо чанд футболбози худ ки қарордодашон ба итмом мерасад шартномаро аз нав имзо нахоҳад кард. яке аз чунин футболбозон Илкай Гундаган аст. Макалестер маҳз барои гирифтани мавқеи ӯ ба сафи шаҳриё пайваст мешавад. ин трансфер барои худи нимҳиматгари аргентинӣ як зинаи гузаришӣ аз як сатҳ ба сатҳи дигар мебошад. Макалестер дар ҷоми ҷаҳон собит кард ки метавонад дар сатҳи баландтарин ҳунарнамоӣ кунад. шайхони араб омода ҳастанд ки маблағи талабкардаи Брайтон яъне 40 миллион евроро пардохт намоянд. Кристиан Пулишич метавонад карьераи худро дар чемпионати Туркия идома диҳад. мағзи масъала он аст ки айни замон дар дастаи Челси як қубча не чанд қубча ҳамлагар ва ё бозингарони моил ба ҳамла ҳастанд. барои Пулишич мавқеъ дар байни чунин миқдори зиёди бозингарони ҳамла мавқеъ пайдо кардан душвор аст. гузариши билоэҳтимолии ӯ метавонад дар рӯзҳои наздик рух диҳад. шумо ҳайрон нашавед ки разанаи трансферӣ тамом шуд. ин Пулишич куҷо рафтанӣ аст? дар Англия дарҳои бозорро пӯшиданд. дар Туркия як ҳафтаи дигар бозорҳои хариду фурӯши футболбозон кор мекунанд. дастаи Галатасарай мехоҳад бозингари хатти ҳуҷумро ба иҷора гирад. арендаи бозингари амрикоӣ то охири мавсими ҷорӣ хоҳад буд. дар бораи хариди баъдӣ сухан намеравад, вале дар охири мавсим Челси ва Галатасарай боз метавонанд сари мизи гуфтушинидҳо бишинанд. худи футболбозам барои вақти бештари бозӣ доштан метавонад ин трансферро хушпазирад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.